Assalomu alaykum do'ston, bardaron, tomoshabinoни kanali Ahli YouTube. Xush omading ba kanali men, kanali Qodirov Sayberxon. Bisor bardaron xo'sh kati go'y arzon parto, go'y shirdor parto. Ина суханшон ненавтем бардаро, ина як сабти наворимоз, як саргои гусоладор. Аввал дараҷа лайк, подписатсияро биҷақем бардаро, дастгири шумо пешраимоз, поделитсия ҳатман кунен, комментарии худро бинависем бардаро. Дита симентал партум бисёр бардаро, хоҳиш кард ки мақсад як гои дига парто арзонтарак бошина бардаро. Як гои гусоладор. Ора тухтон пиштиго бин. Гои қад баланд. Бардарои диюм гусола шай, ҳозир бо ма дандоноша нишон метавам ки бо фикрои худтона аниқ мекунем. Бар дандони ҳаме ойкой. Ина бардаро дидесен дандоноша. Ина бардаро диде дандонош ката диюм гусола шай бардаро. Ина бардаро гусолакиш мудда, ина говай параш бибинен, гои дроз. Бениюад гои дрозай. Ина синай пуштиш бардаро. ҳозир мо бардаро ҷӯшиданша нишон метем, шумо бибинед, ҳам гои баланда, гои қад баланд. улумш камера буҷӯшимеш. Чӣ хеле ки дидем бардаро ин сименталора мо сабти навор дорем. Ям фурӯшия ём. Ҳам номерои телефони ман 01717221 занг бизанед. Дандоноша дидем. Номерои телефони ман 01717221 адрес Хуросон. ҳозир бардароиро мо меҷӯшем ба нарша мегем. Шумо парво накунед. Бардаро биқаи симентал намеян, гои ки симентал нишон додем биқаша. Ном гои симентала биқаш. Ина бардаро улум кадеса шумо бинен. Ҳам гои қад баланд, гои дроз. Биё, улумш кади буҷӯш. Бардаро ина ҷӯшидесай, як одам худаш тоқа меҷӯша, ина гои ҷада ягон кас қабидагӣ нестай. Бо комментария нависед, як аз айбуло меқапа, як аз дига меҷӯша, вообще мо хеле намекунем бардаро. Мо дар кор нест кор, ина я одам худаш ҷӯшидеса. Ина бардаро ҷӯшидеса, дид нигоҳ кунед. Гои гарантия бардаро. Ман ҳами года шахсан ман худам ҷавоб мегирам барои шартазаниш, худаш хича макидан, диздиш. Мақсад авход нахира их чизош вазврат. Мара мешиносем, хатам ҳар рӯза YouTube да сабти навор сар метам. Ҳамира шахсан ман ҷавоб мегирам барои ҳами. Саҳар бегаҳ меган бардаро 8 литр 7 литр шир мета. 7-8 литр шир ба гарантия не. Шиша дин кадари галса. Бас учочо дигари учоч. Бардаро диден чорум чочиш, ҳар чочо чикор мекунад. Мақсад ҳар чочо ба гарантия. И пеша. Баса ина бардаро чочо пешангиш биё ширате. Ина шир шаде ғавсай бардаро тозай. Бардаро ҷӯшидан шадиден, дандоно шадиден, ҳама шадиден. Бардаро ира ҳар чочо чикор мекунад ба гарантия шир пириш ҳамаш кафолат шума. Кадом мегира шахсан ман ҳамира худам мебарам дастафка, ина хеб местум, ҳамун соҳиби гов худаш меҷӯша, ман ягон кор намекунам. Худаш меҷӯша, як ҳафта гарантия метавам бародарда. Ҳамон одаме ки аймон мегира, як ҳафта гарантия ҷавобгар ман. Мара мешиносед, ман ягон хелиф буфурӯшум чи нест. Мара медонед шумо. Нарша бардаро 14000 сомон гуфтесиям, бо муомила дора гуфтесиям нархира. 14000 сомон муомила дора. Гусолаш бардаро гитета як ҳафтина гузашт. 8 рӯз 10 рӯза шудесай. Як ҳафтина гузаштай бардаро. Бардаро диден ина гусолакиш гов нарх 14000 сомон бо арзон меша, дастафка дора бардаро. Масалан ҳам дастафка дора, ҳам арзон меша бардаро, муомила дора. Сименталоро мо ду тараф рафтем, ҳар як тиваи 30000 гуфтагем бардаро. Ишам 30000 ва ишам 30000. Бисёр бардаро хел кадиан ки 15000 сомон дитагов 30000 не ва як 30000 бо муомила дора. Номерои телефони ман 01717221 адрес Хуросон. Худо нигоҳбонатон, касб кори ҳаматонда барор мехом. Гоҳи аҳли гарантинира айма бигирен шумо бардаро. Худо нигоҳбонатон.